Намедонам, вақто бовар кард, ман акну мусафедам, намедонам, ки барои чӣ мегиранд, чӣ хел мегиранд, ман намефаҳмам. Мо тамом кардем. Намедонам, ман намедонам, гирифтан нагирифтаншон, барои чӣ мегиранд, намефаҳмам. Агар маоши корӣ мегиранд, набояд нагиранд. Намедонам, ҳама ҷо дам хеле, ҳамаи мактабода мегиранд, мегиранд, намедонам барои чӣ, ман намефаҳмам. Мактаб не, мактаб намехонам, ман кӯдак надорам, занам надорам. Намедонам, мувофиқи талаб боша, чӣ ба талаби қонун боша, мумкин. Ман барое ки фарзанди мактабхон надорам, на берои мактабхон надорам, намедонам. Мешава, мешава, мегирам. Мешава ки намегирам, мешава ки мегирам. Ма як то қай тарафи донишгоҳам намешавад, ай тарафи донишҷӯам камкам бояд ёрдам шавад. Хай, кадоми дасташ мераса, метия, на даст надоштагиш. Хай, мақсад, на танҳо шароит надошта бошанд, чира метанака, намедонам. Хай, ки барои ремонти мактаб мегӯянд. Вақте ки мо мехондан фарзандомо, барои он мегуфтанд, ки ремонти мактаб. Намедонам ча. Ман ки ягон кордор нестам, намефаҳмам чаро. Мушкил, ман ҳеҷ чиро намефаҳмам кура. Ман хелда пиёда инҷура. Ака, бахшиш, ман ба ин савол ту ҷавоб дода наметавонам, бахшиш. Бачаҳоро ҳамаша ҷоваҷо кардем. Дига мо кӯдаки майда надорум, ки мисол фаҳмум, ки чӣ гап дар ин бора. Ҳайрон мондам, ира чӣ гуфтан, ман намедонам. Хай, мисол ҳаст, ки ҳамура ки мисол ҳаму ремонт мекунам, магарм ягон чи кӯмак шукунан, ала ёрдам шукунан, ҳаму синфош ва Назари ман, ҳама ҷо ҳам хеле як бепул намешавад.